ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тилоотии ахбору манзури шумо менамоем аз телевизиони Тоҷикистон. Тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифзи пиряхҳо ва захираҳои обӣ яке аз ҷойгоҳи калидиро дар меҳвари сиёсати умумии ҷаҳонӣ касб намудааст. барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба мушкилии обшавии пиряхҳо ва ҳифзи онҳо Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори Тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд. иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри амалинамоии ҳамкории бештари ҷомеаи ҷаҳонӣ дар роҳи расидан ба рушди устувор дар соҳаҳои гуногун заминаи мусоид фароҳам меорад. гузориши хабарнигорони мо. 21 январи соли равон дар Созмони Милали Муттаҳид соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ба таври расмӣ оғоз гардид. пиряхҳо дар ташаккули иқлими сайёра ва бо оби тоза таъмин намудани миллиардҳо одамон нақши калидӣ доранд, вале бинобар гармшавии глобалӣ пиряхҳо зуд об мешаванд. барои ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба ин мушкилӣ Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори Тоҷикистон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд. пиряхҳо муҳимтарин сарчашмаи оби тоза маҳсуб меёбад. дар ҷаҳон зиёда аз 275 000 пирях мавҷуд буда, онҳо майдони тақрибан 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. пиряхҳо тақрибан 70% оби тозаи ҷаҳонро маҳфуз медоранд. ҳаёти зиёда аз 2 миллиард одамон, аз ҷумла мардуми бумӣ аз обшавии яху барф вобаста аст. ин равандҳо онҳоро бо оби нӯшокӣ ва об барои истифода дар соҳаи кишоварзӣ таъмин мекунанд. ҳифзи пиряхҳо барои суботи экологӣ ва иқтисодӣ муҳим аст. таназзулёбии пиряхҳои Тоҷикистон аз давраи мушоҳидаҳо, яъне аз соли 1965 ба ин тараф зиёда аз 30% таназзул ёфтанд ва агар ҳамин масъала дар миқёси ҷаҳон баррасӣ намоем, пиряхҳои кураи замин тақдири ҳамсон доранд. дар пиряхҳои Гренландия аллакай барои даҳҳо пиряхе ки пурра аз байн рафтанд ёдгориҳо гузошта мешаванд, санги ёдгорӣ мегузоранд, яъне ки инсоният имрӯз дар раванди таназзулёбии бо суръати пиряхҳо, яъне нобуд гардидани пиряхҳо як ҳолати бечорагиро дорад ва мо агар ба аҳамияти пешниҳоди ташаббуси пешвои муаззами миллат дар масъалаи эълон доштани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо назар афканем, мушоҳида менамоем ки ин tashabbus ба хотири фардои инсоният пешниҳод гардидааст ва он на танҳо манфиатҳои як кишвар ё як минтақа, балки барои кулли ҷомеаи ҷаҳонӣ равона гардидааст. имрӯз аз 14 000 пирях дар Тоҷикистон ки манбаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ маҳсуб мешаванд, беш аз 1000 пирях комилан об шудааст. дар баробари ин суръати обшавии онҳо меафзояд. ёдовар мешавем ки моҳи майи соли равон дар шаҳри Душанбе бахшида ба ин мушкилӣ, яъне ҳифзи пиряхҳо, конфронси байналмилалӣ баргузор мешавад. дар заминаи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Носири Хусрав бунёди 112 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз қисми зиёди иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор дода шудаанд. сокинону соҳибкорон дар раванди корҳои созандагӣ саҳм гузошта барои муҳайё намудани шароити созгори кору хизматрасонӣ ҳадаф доранд ки иншооти боқимондаро сари вақту босифат бунёд намоянд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. вобаста ба дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси олии кишвар махсус таъкид гардида буд, ҷиҳати вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии кишвар имрӯзҳо дар ноҳияи Носири Хусрав тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, сокинону соҳибкорон дар бунёди иншооти гуногуни хизматрасониву маишӣ саҳми муносиб гузошта истоданд. аз 112 иншооти ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 100 адади он ба истифода дода шудааст ки дар натиҷа барои пайдо гардидани ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мусоидат карда истода است. در این زمینه با مقصد آباد و زیبا گردانیدن کوچه و محل و مهیا نمودن اینفراستراکچور ضروری، تعمیر راههای محلی با سطح و صفت بلند ادامه داشته، مسئولین تصمیم دارند تا تسجیل جشن باشکوه ملی تمام راههای ماشینگرد را از نوسازی کرده، شرایط رفت و آمد واسطه‌های نقلیات را به مراتب بهتر سازند.
оиди сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Носири Хусрав 112 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. корҳои созандагии бунёдкорӣ рафта истодааст. дар деҳаи миргузар ки мо қарор дорем, ҷамоати деҳоти Хуталон бо дастгирии сокинон барои сангфарш кардани роҳҳои байни деҳа ки дар масофаи 4 километр мебошад, корҳои созандагӣ рафта истодааст. соли гузашта бо дастгирии сокинони ҳамин маҳалла бо чуқури 120 метр оби ошомиданӣ бароварда шуд ки дар баландӣ ҷойгир мебошад, ягон қувваи дигар дар кор нест. тамоми маҳалларо ба оби ошомиданӣ таъмин карда истодааст. асосан саҳми соҳибкорон, сокинони маҳалла ва он нафароне ки нияти ба ҳаҷ рафтан доштанд, саҳми худро дар ободонии ноҳия гузошта истодаанд. сокинони ҷамоати деҳоти Хуталони ноҳия тавассути саҳмгузории соҳибкорону нафарони нияти сафари ҳаҷ дошта 4 километр роҳи маҳаллии деҳаи Миргузарро сангфарш намуданд. дар ин тадбири муҳим бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия беш аз 30 адад техникаҳои корӣ ҷалб гардида тахту ҳамворкунии роҳ бо суръати баланд анҷом дода шуд. зикр гардид ки чунин раванди созандагӣ пайваста дар ин деҳот аз ҷониби сокинон роҳандозӣ гашта баҳри рушди маҳал шароити мусоид фароҳам гардида истодааст. мавриди зикр аст ки дар заминаи корҳои ободонӣ ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса равона гардида дар ин самт бунёди муассисаҳои нави таълимӣ бештар ба назар мерасад. дар ин баробар муассисаҳои мавҷудае ки ба таъмир ниёз доранд аз навсозӣ шуда шароити созгор барои насли наврас муҳайё карда мешавад. айни замон бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва ҷалби ҳамкорони рушд боми муассисаи таълимии рақами 1 ноҳия аз навсозӣ гардида истодааст ки корҳои сохтмонии он аз ҷониби сохтмончиёни маҳаллӣ бо сифати баланд идома дорад. чунин вусъати бомароми созандагиҳо дар дигар иншооти боқимонда ҷараён дошта сокинон мақсад доранд ҷашни пурифтихори миллиро дар сатҳи баланд ва бо дастовардҳои назаррас пешвоз бигиранд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Носири Хусрав, Ахбор. дар шаҳри истиқлоли вилояти Суғд бунёди 3 корхонаи саноатӣ идома дорад. корхонаҳои истеҳсолӣ бояд моҳи сентябри соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шаванд. дар ин хусус Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон гузориш медиҳанд. истиқлол шаҳри саноатиест ки давоми солҳои охир бо дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ободу зебо гардида мардумаш дар фазои сулҳу суботи комил тадбирҳои созандагиро вусъат мебахшанд. дар шаҳри истиқлол дар баробари бунёду ба истифода додани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои савдою хизматрасонӣ, асфалтпӯш ва чароғон намудани кӯчаю хиёбонҳо ҷиҳати таъмини ҳамаҷонибаи аҳолӣ бо оби нӯшокӣ низ нақшаҳо мавриди амал қарор доранд. чунин як лоиҳаи калонҳаҷм ки татбиқаш моҳи ноябри соли 2024 оғоз гардид, бунёди хатти интиқоли оби нӯшокӣ ба таври худ-ҷорӣ буда бояд моҳи сентябри соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. дар асоси лоиҳа коргарону мутахассисони ширкати истеҳсолию сохтмонии Файз дар саргаҳи об ҳавзҳои подоиширо бунёд намуда насби қубурҳои қутраш 250 мм ва дигар корҳоро бо сатҳу сифати баланд иҷро менамоянд. масофаи хатти интиқоли оби нӯшокӣ 17 километр буда айни замон дар мавзеъҳои душворгузар, хусусан дар баландиҳо, дар рафти корҳои сохтмонӣ зиёда аз 10 техникаву механизми зарурӣ истифода мешавад. татбиқи лоиҳаи мазкур имкон медиҳад ки дар оянда сокинони шаҳри истиқлол дар як шабонарӯз 24 соат бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин шаванд. маблағгузории лоиҳаи мазкур зиёда аз 25 миллион сомониро ташкил медиҳад. тибқи нақша моҳи сентябри соли 2025 лоиҳаи мазкур пурра ба итмом расонида шуда, ин ҷиҳати боз ҳам бо оби нӯшокӣ таъмин намудани шаҳрвандон истиқоматкунанд шаҳри Истиқлол мусоидати калон хоҳад кард. саноатикунонии босуръати мамлакат ки ҳадафи чоруми миллӣ эълон шудааст, дар ин замина дар шаҳри Истиқлол марҳила ба марҳила иқтидорҳои истеҳсолӣ барқарор гардида ҷиҳати таъсиси коргоҳу корхонаҳо ҳамкорӣ бо сармоягузорону соҳибкорони дохилию хориҷӣ тақвият меёбад. дар минтақаи саноатии шаҳр ҳоло сохтмони марҳилаи дуюми корхонаи металлургии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин бо маром идома дорад. иншооти мазкур бояд моҳи сентябри соли равон ба истифода дода шавад. дар шаҳри Истиқлол корхонаи нави металлургӣ бо харҷи зиёда аз 50 миллион доллари амрикоӣ бунёд гардида баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтан зиёда аз 200 нафар бо ҷои кор таъмин мешаванд. ин корхонаи нави саноатӣ барои коркарди мис, сург ва нуқра
пешбинӣ шудааст. дар минтақаи саноатии шаҳр бунёди корхонаи истихроҷ ва коркарди оҳаксанги ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оҳаки Истиқлол низ идома дошта бо мавриди истифода қарор гирифтани он 200 нафар соҳиби ҷойи кор мешаванд. корхона дар масоҳати 55 000 метри мураббаъ бо харҷи 55 миллион сомонӣ бунёд гардида иқтидори истеҳсолии он ба 200 тонна оҳаксанг дар як шабона рӯз баробар аст. захираи ашёи хом дар ҳудуди шаҳри Истиқлол зиёд арзёбӣ шуда истодааст. сифаташ ҳам аз рӯи маълумотҳои геологӣ ҷавобгӯ аст ба стандартҳои байналмилалӣ. тасмим гирифта шудааст ки маҳсулоти истеҳсолшаванда яъне оҳак пурра ба содирот равона карда шавад. корхонаи дигари истеҳсоли оҳакро дар ҳамин минтақа ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тоҷ оҳак бунёд мекунад. иқтидори корхона дар як шабонарӯз истеҳсоли 100 тонна оҳаксангро ташкил дода барои бунёди он харҷи 1.5 миллион доллари амрикоӣ пешбинӣ шудааст. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар як қатор муассисаҳои таълимии шаҳри Истиқлол кабинетҳои фаннӣ ва озмоишгоҳҳо таъсис дода шуд ки иқдоми мазкур дар роҳи донишманду босавод ба камол расидани насли наврасу ҷавон заминаи муҳим ба ҳисоб меравад. дар беморхона ва маркази саломатӣ бошад барои беҳтар шудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ чандин дастгоҳҳои ташхисию табобатӣ ворид карда шуд. имконияти ба вуҷуд омада мушкилоти аҳолӣ ва табибонро дар самти ташхис ва табобат барҳам мезанад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Истиқлол, ахбор. мувофиқи дурнамо ин сол бояд хоҷагиҳои ҷамоавию деҳқонӣ майдони кишти баҳории зироатҳои кишоварзиро ба 440 623 гектар расонанд. дар ин хусус Гулчеҳраи Саттор гузориш медиҳад. бо мақсади самаранок истифода намудани заминҳои таъиноти кишоварзӣ, қонеъ гардонидани талаботи аҳолии ҷумҳурӣ бо маҳсулоти босифати кишоварзӣ ва таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хом, мувофиқи фонди замини ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ тасдиқ гардидааст, дурнамои кишти зироатҳои кишоварзӣ барои ҳосили соли 2025 таҳия гардид ки хоҷагиҳои деҳқонии оилавию инфиродӣ ва ҷамоавӣ вазифадоранд ки тибқи ин дурнамо кишти ғалладонагӣ, сабзавот, картошка, полезӣ, пахта ва дигар зироатҳои техникиро ба роҳ монда фароонии ин маҳсулотро таъмин намоянд. ҳамасола бо мақсади таъмини талаботи бозори истеъмолӣ дар асоси дастури супориши ҳукумати мамлакат ҷиҳати кам кардани вобастагии бозори истеъмолӣ аз маҳсулоти воридотӣ дурнамои зироатҳои кишоварзӣ барои солҳои дахлдор қабул карда мешавад. аз ҷумла дар соли 2025 низ дурнамои сохтори зироатҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат тасдиқ ва барои иҷро ба мақомоти иҷроии ҳокими давлатии вилоятҳо ва шаҳрҳои ҷумҳурӣ ирсол карда шудааст. ва тибқи дурнамо қариб ки гузарондани кишти зироатҳои техникӣ агар гӯем дар майдони 214 000 гектар, аз он қариб наздики 187 000 гектар кишти пахта, наздики 40 000 гектар картошка, қариб 22 000 гектар сабзавот, аз он 17 000 гектар пиёз дар бахши хоҷагии ҷамъияти деҳқонӣ ва дигар зироатҳо дар назар дошта шудааст. баҳри иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат вобаста ба истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замин, таъмини дурнамои кишти зироатҳои кишоварзӣ барои соли 2025 масъулини соҳа бевосита бо ҳар як роҳбари хоҷагии деҳқонӣ дар маҳал корбарӣ намуда дурнамои кишти зироатҳоро таъмин гардонанд. то ҳар як хоҷагидор вазифаи уҳдадории худро дарк намуда бо кишти маҳсулоти зарурӣ дар таъмини амнияти ғизоӣ саҳм гузорад. бо мақсади истифодаи самараноку мақсадноки замин ва иҷрои дурнамои нақшаи кишти зироатҳо, асосан зироати пахта ва картошка ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст, мавриди корбарии ҳамарӯза қарор дода истодааст. айни замон аз ҷониби мутахассисони кумитаҳои идораи замини шаҳру ноҳияҳо ва кумитаи давлатӣ вобаста ба иҷрои нақшаи дурнамо ба ҳар як замин истифодабаранда вохӯрӣ гузаронда ба онҳо нақшаи дурнамое ки мавриди иҷроиш қарор дода шуда истодааст
بررسی گردیده با آنها کارهای فهماندهی گذرانده شده است. راهبریت کمیته دولتی برای نظارت اجرای نقشه کشتی سال 2025 مسئولین را وظیفه‌دار نمودند که با هر یک زمین استفاده برنده ملاقات نموده ماهیت دورنمای کشتی زراعت‌های کشاورزی را فهمانیده برای باز هم بلند برداشتن حاصلناکی زراعت کارهای ترغیباتی را جانا گردانند. موافق دورنما امسال باید خواجگی های پختکار جمهوری میدان کشتی پنبه‌دانه را به 186,883 گکتار رسانند که از این 48,900 گکتارش کشتی زیر پلیونکا را در بر میگیرد. اقدام گرفته که در سال جاری کشتی زیر پلیونکای پخته را گذارانیم، چون که تجربه های خواجگی های پیشرفته شرکت های پیشرفته همین را نشان دادند که کشتی زیر پلیونکا نسبت کشتی هوای کشاد برتری دارد، در بخصوص در دوره تغییریابی اقلیم که سالهای اخیر این روند به ساحه کشاورزی تاثیر منفی خود را رسانده است و انمون کشتی زیر پلیونکا البته منفیت کلان به خواجگیدار میرساند. از این خاطر ما همین خیلی اقدام گرفتیم که امسال کشتی زیر پلیونکا را در خواجگی جاری نماییم. به این خاطر با یک چند شرکت های داخلی وطنی همکاری آغاز کردیم که همین نمود کش رو در خواجگی به راه میمونیم. در شرایط جهانی امروز ما را میباید برای استحصال بیشتری محصولات وطنی از تمام شرایط و امکانیت ثمرناک استفاده برده برای به گردش کشاورزی وارد نمودن زمین‌های خالی مانده و پرتو و بهگردانیدن حالت آبیاری زمین‌ها سری وقت زهبور و زهکش را تازه نموده برای کشت زراعت گوناگون زمینه فراهم آوریم. اداره‌های دولتی بهداشت زمین و آبیاری شهرانی‌ها در اساس قرار حکومت جمهوری توجیکستان درباره چاره‌بینی‌های تیرماه زمستانی آماده نمودن ساحه اقتصادیات اجتماعی جمهوری کارها را برام ماندند و البته زهبور و زهکش‌ها تازه کرده شده، شبکه‌های آبیاری آماده کرده میشن و پایگاه‌های آبکشی به تعمیر فرا گرفته میشن. از امکانیت‌های داخلی استفاده برده طریق شرطنامه‌ای دیگر تکنیک و مکانیزم‌های زمینکن را البته به کار جلب میکنند. اگر ما علاقه شبکه‌های آبیاری را 69% آنها را 1987 متر و زهبور و زهکش ها را نیز 79 1,543 متر کوبی تازه کرده شدیم و در نظر است که ما باید که تا 15 ماه مارس باید که توسط شبکه‌های خودجاری علاقه آبها را تامین کنیم و کشاورزان برای اجرای کارها و از ماه اپریل سر کردن توسط پایگاه‌های آبکشی باید که برآمونه. کشاورزان مملکت را ضرور است که هر قطعه زمین را عاقلانه و با ثمر استفاده برده دستورالسپارش‌های پیشوای معظم ملت را سرمشق کار خود نموده برای باز هم پیشرفت و شکوفایی تاجیکستان صاحب استقلال از ته دل مهنت نموده برای رسیدن به تامین امنیت آذوقه‌واری قدم‌های استوار گذارند. یخامانی از جمله تدبیرهای مهم در ساحه کشاورزی محسوب می‌شود. این عامل امکانیت می‌دهد که درختان از سردی‌های ناگهانی امین مانند و با این وسیله به فراوان‌حاصلی زمینه گذاشته شود. این تدبیر را باغپروران ناحیه تاجیک‌آباد سری وقت و با اینابت اصولی خاص به راه مانده‌اند. گزارش در این خصوص. کشاورزی ساحه مهم اقتصاد ملی محسوب یافته، محصولات کشاورزی چون سرچشمه اساسی حیات دانسته شده، جامعه را با نعمت‌های مادی تامین نموده و منبع نیز تامین خواهد کرد. ناوابسته از آن که حرارت هوا در فصل زمستان گرم است یا سرد، باید در زمین‌ها آبمانی ذخیروی گذرانده شود. اگر خواجگیداران آبمانی ذخیروی و یخ‌آبمانی را سری وقت گذرانند، درختان در زمستان باز کرختر شده، دیرتر به نشونما آغاز می‌کنند. تدبیر مذکور با خاطر پیشگیری از بیابانشوی و شورشوی زمین‌های کشت انجام داده شده، در سمت از خود کردن زمین‌های بیکار خوابیده و سرحاصل نمودن آنها مساعدت می‌نماید. در همه شکل‌های خواجگیداری 1675 گکتار باغ‌ها موجود میباشد که از این 487 گکتارش به ساختار کشاورزی راست می‌آید. یخ‌آبمانی در باغ‌های ناحیه از تیر ماه سال گذشته یخ‌آبمانی گذرانده شده است و
имрӯзҳо бошад ба тариқи захира намудани намӣ дар бехи дарахтон, бо тариқи захира намудани барф дар хонукҳои аввали баҳор гулҳои себ зарар набинанд ва бисёртар барои намӣ захира шидан дар решаи себ ин хеле фоидаовар мебошад. Боғпарварони ноҳия як қисми боғҳоро аз тирамоҳ ба шаклдарориро ба анҷом расонданд ва як қисми дигарашонро аз рӯзҳои наздик ба шаклдарориро оғоз мекунанд. аҳамияти яхобонӣ аз он иборат аст ки об дар бехи дарахтон захира шуда касалиҳои хок ва ҳар гуна ҳашарот нобуд мешаванд. инчунин шӯрии хок кам шуда сохти он беҳтар мешавад ва замин хубтар нам мекашад. давраи гулкунии дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла бодом ва зардолу ба қафо партофта мешавад. тибқи мушоҳидаҳо ва тағйирёбии иқлим дар фасли зимистон боришоти барф кам ба назар мерасад ва деҳқонон кӯшиш бар он доранд ки то ба давраи оғози кишту кори баҳорӣ барои боғоти худ барои ҳифзи намӣ бештар аз барф истифода кунанд. чунончи аз таҷрибаҳои деҳқонон бармеояд парваришу ноҳиябандӣ шудаи ниҳолони себу нокро дар заминҳои худ зиёд карда аз он ҳосили фаровон ба даст меоранд. яхобонӣ имконият медиҳад ки дарахтон аз сардиҳои ногаҳонии баҳорӣ эмин монанд. вақте ки дар давраи хунукии ногаҳонии фасли баҳор гузашт сипас дар оғози гулкунӣ метавон ҳосили хубу босифат ба даст овард. ёдовар мешавем ки меъёри яхобонӣ аз таркиби хок ва чуқурии обҳои зеризаминӣ вобаста буда давраи яхобонӣ шуруъ аз охири моҳи ноябр то феврал гузаронида мешавад. бахтоварӣ муҳриддин, баҳриддини исмониддин, тоҷикобод, ахбор. бинандаҳои азиз, мо шуморо бо хабару гузоришҳои тоза дар нашрҳои минбаъдаи барномаҳои ахбор дар ҷараёни рӯз ошно месозем. саломат бошед.